ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 138 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 9 мошин ва як хонаи фурӯшии бародаро. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария оиди ҳамин видео ҳатман фикрҳои худро нависед бародаро. чанд қадар аз тарафи шумо дастгирӣ зиёд шавад, видео ҳамон қадар тез пешкашатон мегардад бародаро. баъд як рекламаи хурдакак мегзарем ба видеои имрӯза. бо диққат ҳама каса тамошо мекунем. шахсоне ки мехоҳанд мошин харидорӣ кунанд аз Россия шаҳри Москва ба ин бародар муроҷиат кунанд. ин бародар ба шумо харидорӣ карда ба Тоҷикистон бурда соқ саломат мерасонад. кадом намуд мошине ки мехоҳед бародаро? касоне ки мошин харидорӣ кардаанд мехоҳанд баранд, ба онҳо ҳам ёрӣ мерасонанд ва хоҳанд бурда мошини онҳоро ҳам ба Тоҷикистон мерасонанд. пешпардохт $1000 мебошад бародаро. номерҳо дар рӯи экран ва дар таги видео мешавад. марҳамат, занг занед. мошини якум Mitsubishi Lancer 9 соли бароришаш 2006, объем мотор 1.6, коробка автомат, бензини холӣ, страховка кардагӣ бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро бульвар Димитрий. нархи ин мошин 240,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 33,000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро ҳатман нависед. дуюм мошин Opel Astra G седан соли бароришаш 2000, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, бо пулт заводид мешавад. мошин ҳуҷҷатош 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, Калужский област қарор дорад. нархи ин мошин 185,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 25,500 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Mercedes Sechka Elegant соли бароришаш 1994, объем мотор 2, коробка автомат, бензин газ, 4 дараш электропакетай, ҳуҷҷатош 4 моҳи дигарай. бо соҳиби мошин худаш танировкаш мекуна бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархи ин мошин 40,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 289,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2003, объем мотор 1.3, коробка механик, бензин газ, ду балони пешаш навай, ду балони ақибаш миёна бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа. Нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 253600 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. панҷум мошин Chevrolet Lacetti соли бароришаш 2007, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин газ, 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 217000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка механик, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Подмосква, район Одинцово. нархи ин мошин 90000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 12400 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошин Opel Vectra H соли бароришаш 2000, объем мотор 1.8, коробка механик, бензин газ, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5. нархи ин мошин 38000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 275000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин Hyundai Forland соли бароришаш 1999, 6 баллонша навзадагии бародарош, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархи ин мошин 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 347800 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум мошин ВАЗ 21099 соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош буд шидагии мошин худаш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархи мошин 9000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 65000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, ай ҳамин 99 секунд видео карда партофтаган дар охири видео мемонумш. марҳамат, тамошо кунед. дастгириро фаромӯш накунед ва дар видео лайк монед. дар комментария фикрҳои худро ҳатман нависед бародаро. даҳум, хонаи фурӯшӣ. бародаро, ҳамин бародар бисёр илтимос кард, мо мондемш дар видео. хонаи фурӯшӣ домои дуошиёна. дуюм ошиёна дар хона бародаро 4 комната дора. агаро дора дар пишти ҳамин дом. 2 сотихай, бания, ҳоҷатхона, об ҳамаш дар таҳай. бародар, хона дар ҳолати миёна қарор дорад. ремонтша миёнай. ҳуҷҷатош шахсӣ кардагиай 100% ҳуҷҷатош қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархи ин хона 140000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 1,400,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. Чама барои чи хона сир кади дада чи ба қати чам як ҷоя накади сарам